Азизбекҷон, фаҳмидам ки каналой кадай. Азизбек Ҷураев номи канал. Ана бародарҷон, ма ҳам нав ба номи худам бо талаби мухлисон канали нав макушодум. Аҳлиддини Фахриддин Даъми поён ҳам маш мебурая барои мухлисон. Кори беҳтар накардай. Ана кун ма ҳамира чихе мухлисода бирасонам ки ма канали хума аллакай кушодум. Клипҳо думбадум, пай дар пай аллакай. Ма бояд дар каналам пешкаш кунам. Барои ҳами чихе кунам ки ма 100 мухлисои ма подписатсия кунанд, видеоҳои мара тамошо кунанд. Медони чӣ кана кӯра? Ту ака ай болои қишлоқ сар мекунӣ, ма ай поёнаш. Чӣ ба? Ранги ошино хабаршон накунем, агон подписатсия намекунам. Пага соатои шабда ҳами канали Акалдинда подписатсия кунем, то дозада мегардем ай поёни қишлоқ, ма ай болошти. Фаҳмидум Азизбекҷон. Ина Азизбек Ҷураев ҳамроҳи ман, дӯсти ман, канали хиша кушодагиай. Азизбек Ҷураев. Метавонед бидорем обуна шавем, подписатсия кунем. Видеоҳои нава, ҳам ай канали и, ҳам ай канали ма тамошо кунем. Канали ман ҳам инчунин Аҳлиддини Фахриддин. Дар ин поён ҳамаш мебурад. Подписатсия кунем. Ина ҷа кадасиам подписатсия. Ҷиқиди? Биҷиқит шеринари. На ҷиқиам шеринари, шеринари ёшои. Мақсади канал кушодани мо бо хоҳиши мухлисонай. Аллакай фақат навигарои нави моро метавонанд фақат ай канали худмон тамошо кунанд. Ҳамин Азизбекҷон. Мегӯй аблак не ба канал. Зинда бошед, саломат. Раҳмат калом.